салом алайкум бародарон, хоҳарони азиз. Ман медонам ки шумо ҳаматон дар ютуб кор мекунед, кору фаъолият мекунед, мехоҳед сум кор кунед ва видеои шумо бояд значокҳои тенҷ дошта бошад. Бародарон, ман ки значок намесозам, ози барои шумора сохта наметавонам, на ки ҳамихи абразес нишон метавонам шумора ки мисол вай кунед, тайёр кунед. Барои ин дар Play Market мезанен, дар поиски Play Market мезанен пискарт, тамом. Ин тоҷики хати пискарт бизанен, ин пискарт меброра. Скачатш мекунен, откритш мекунен, баъдан растерахай бифаҳмем регистратсияш мекунен. Хулоса ино бе реклама намешан, ногуфта намона. Реклама беҳад бисёр дора. Кам касал шидем. Баъдан инам поёнда плюсика, ина поёна нигаҳ кунен, плюсика пахш мекунен. Баъдан шумо дар иҷа бояд ки фото дошта бошен, яъне аввалан шумо фотое ки тайёр мекунен, ҳамун фотора дар ҳамиҷа дошта бошен. Фотоатона инамҷа меброра, се фото нависондагиай бари боло тарафи дасти рост, ҳамира пахш мекунем. Дар ин ҳамиҷа фотои шуморо нишон метиҳад. Шумо метавонед мисол инамихел ҳозир ман барои шумо нишон метиҳам. Инамихел сурата чӣ хел бубурем. Сурата дар тори сараш якта мезанем. Баъдан инам тарафи поёна нигаҳ мекунем. ду симакай инструмент нависондагиай бародаро, ҳамин инструмента пахш мекунему. Баъдан ана абрескара мисол симака пахш мекунем. Абрескара агар шумо биҷиқен, ин тари меброра. Агар ки наҷиқен, иҷа нигаҳ кунен. Боз айниҷа бихоҳем ки гирд ба гирд бубурен ҳамин сурата. Вирез дора, сурати қайчи. Ҳамин қайчиро пахш мекунем. Человек нависондагиай лицо, одежда, небо. Яъне ки человека шумо пахш кунен, ҳамин одама мегираву суратҳои ақибша не. Лицора бошад, лицора. Ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам. Ина человека пахш мекунем. Человек саб сирх шид. Сирх кишид бародаро. Ина болора якта меҷиқен тарафи дасти роста. Программа ошибатса накунам, интернет қатиай. Бозам галочкара меҷиқен. Иҷа реклама бисёрай. Сохранит фото на устройство ёки пискарт интихоб мекунен. Готовора пахш мекунен. Боз реклама мета. Хулоса ина сурати буридагии мо тайёр шуд. Баъдан любой сурата шумо инамихе метонен бубурен. Баъдан поёнтар мебиёем. Дар ин ҳамиҷа бесплатни фото гуфтагиай. Ёки шумо ягон манзара, ягон ҷои дилхоҳи хитона мисол сурат мегирен. Сурат ки гирифта бошен, айнами все фото меҷиқен. Фотора интихоб мекунен. Агар надошта бошен, дар иҷа бесплатни фото прилагат мекунад ҳамин программа. Баъдан дар ин ҳамиҷа шумо метавонен якте ҳамира чӣ кор кунен, интихоб кунен. Масалан намихе интихоб мекунем. Инамира мисол якташа интихоб мекунем. Инагда яхелиш намешава, инагда мешава. Инами тариай. Хай ишки нашид бо ина ядигаша меҷиқем. бовар ки хела вақт мегирад ай видео, хела. Балин қабул накайся. Яка ман барои шумо вай кайсам да, мисол чхелай. Хай ниша вибрат мекунем. бояд ҳамин хитон вай кунен, мисол ба таби хитон. Хулоса намихе сурата интихоб мекунен. Баъд поёнда нигаҳ кунен. Голд нависондагиай инструмент тарафи дасти чап. Телефонтона поён ду симак. ҳамира пахш мекунен.
абрезка нависондагиай бо ҳамин симака пахш мекунен. ҳамира шарт нест майда кунен. Ине бари поёнда нависондагиае ки фиксация квадрат 3,14 3,9 16,9 16,9 вертикалнара пахш мекунем. Ина мехе майда мешава. Агар шумо дар нафора ана абрезкара межиқен ҳамира бихоҳем ки мисол ҷои даркорӣ анамиҷа биёятон ҳамиҷа мекунену баъд 16,9 интихоб мекунен. инами манзара сахранӣ мешава. боз ҳамира метавонед сахранид кунен ё ки ҳамихе места баъдан добавит фотора пахш мекунем. добавит фотора пахш кардем баъдан ҳамин сурате ки мондагием ҳамин сурата добавит мекунем. ина поёнда x мебурора болода добавита бо пахш мекунем. айнами гӯшакш мекашӣ калон мекунӣ майда мекунӣ любой намуд мекунӣ хулоса инами хе мекуниш инамира мекунӣ инами бубои ёвонира инамита мекунӣ инита мекунӣ фората любой ҳила дорад да. ҳамин касе ки мисол дар YouTube мехоҳад сум кор куна на самом деле роҳоша меёбад. имрӯз якта кардӣ пагая намуди дига мекунӣ. мисоли ҷама сурати хим ҳамита мондагием яхе одамо чликоша ита мекуна ута мекуна ё ки дар ҳамиҷа видеои ту дар бори чие ҳастай мисол дар бори ҳамун ҳамиҷа картинка мемонӣ. мисол ира ки монди маъқулот кишид ҷои даркорита поёнда добавит фото гуфтагиай. дар ҳамин добавит фото мисол метавонӣ ина велика бимони фарқе надора. ина боз абрезкара меҷиқем меорем велика ина майда мекунем. мисол галочкара меҷиқем метавонем ки боз майда кунем велика ина мисол как гуфта и парашда худуму и парашда велик. ина бародаро шумо метавонед инамтари количкаҳо бисозен инамтари значокҳо бисозен. баъдан боз метавонен вақтиро монден сурате ки монден баъдан бод поёнда текст гуфтагиай ҳамин текста пахш мекунен. дар инҷа метавонен ҳарфи калон инҷа стрелка дора тарафи дасти чап стрелкаро калон мекунен майда мекунен. метавонен чие видеои шумо дар бораи чие ҳастай ҳамуро менависонен. мисол ина менависем ки сайру гашт дар саҳрои Россия. баъд ҳамин ҳарф номи видеорам нависондана аҳамият битен хушрӯ аҳамият битен чунки ҳамаи ҳамин касоне ки тамошо мекунанд сарлавҳаи ҳамун ном тамошо мекунанд. сарлавҳа инами суратое ки шумо мемонен менависонен аз ҳамино сар мезанад ки уно чикор мекунанд тамошо мекунанд. агар ҳамин нависондагиҳои шумо маъқул нашава ҳамин сурати шумо маъқул нашава уно тамошо намекунанд. агар видеотон бемаъниам ки бошад мисол качество надошта боша ҳамин сурати основноиш вай боша более-менее просмотр мегирад. видео ако бо популярни боша мисол худ тамошо кун маъне дошта боша бод суратш ҳамин ҳамихе ярки хушрӯку ки бутова баъд мисол мардумам тамошо мекунад. хулоса ҳамин хута ки маъқул нашид мардума якҷо тамошо мекунад. ин инҷа бо нависондагиёта светша интихоб мекунӣ. дар инҷа рангҳо дора мисол каседа чӣ ранге ки дар корай интихоб мекунӣ. инҷа дар асводка мегӯянд ҳарфи те кардагиай тера меҷиқӣ. дар инҷа боз ҳам рангҳои торша интихоб мекунӣ. мисол ин ҳамихе чӣ хеле ки шумо дар корай хулоса интихоб мекунен. баъдан дар инҷа тен гуфтагиай инамиёра метавонен мувофиқи хитон мувофиқи таъби хитон интихоб кунен. инҷа дар ара гуфтагиай дар инҷа метавонен качествои инами ҳарфҳоро интихоб кунен чӣ хеле ки шумода маъқулай.
баъде ки ҳаминора карден, ҳаминамиёра ки карден, дар боло галочкара меҷиқен тарафи дасти рост, боз галочкара меҷиқен, реклама мета, стрелкора, ҳамин русиро бифаҳмед, стрелкора назад мебиёен, сахранид мекунен, сахранид на пискарт, яъне дар ҳамин программа мега, ё ки сахранид дар устройство, яъне дар телефон сурати скачат бировардагай, сахранид мекунӣ. Реклама мета, дидӣ инакдар реклама секунд қатъи мета, минут қатъи мета. Стрелка пайдо шид, меҷиқиш, гатовара меҷиқӣ. Хулоса ин ҳамин тари тайёр мекунӣ, ина тайёр кардаги мо тайёр шид ина. Мисол, баъди тайёр шудан боз ҳам метавонӣ инора изменид дурорӣ, масалан ина граница меҷиқӣ, ини ҷода ини тари фигниҳо дора, ини тари дора, мисол ина тариш мекунӣ, маъқулот боша, боз галочкара меҷиқӣ, бо ҷода кист дора, яъне ки қалам дора, шумо метавонед дар инамиҷа инами ҳар як гулу рангу бора, мисол дар инамиҷа вай мекунен да, инами хел мекашен, инами хел мебарен, гулу гулкориш мекунен. Хай баъд бо чӣ дора, инамита мегирӣ, инамита гула мегирӣ, бовар ки инамита мегирӣ, как бута дадри ина дадри гули, инамита гул. Хай ки мувофиқи табихтон бо шумо да чие ки дар кора. Агар маъқул ки нашид, чие ки инамиҷа гулпул кардагӣ, и тараф нигоҳ кунен, инамитари инамиро меҷиқӣ, бо инамиёра бо метавонӣ чикор кунӣ, тозааш кунӣ, чиёи нолозимаро удалит кунӣ. На ки агар сахранита ҷиқида бошӣ, дигар тоза карда намешавад, бародаро. Баъд дар инҷа бо рисоват дора, мисол дар инҷа тариҳар хел нағмабозиё дора, мисол хай инам чиқида ки шумо дар корай, инам тариш мекунен, ё ки тариш мекунен, наҷми изменения мега. Хай намедонам. Хулоса ҳама корро мекунен. Бо чӣ дора? Ина рамка дора. Аҷа интихоб мекунен ҳама чира. Хай ҳама чира ки карден, боз ҳам стрелкора ҷиқида сахранита меҷиқен. Видео беҳад дарози баъд шид. Боқӣ ҳамата Аллоҳ нигаҳбон боша. Баъд роҳи ҳама асосиш чӣ хел значока мемонӣ. Чӣ хел значока барои мондан YouTube медуроем. Значоки барои творческий студияра скачат дошта бошен. YouTube медуроен, баъдан творческий студия YouTube пахш мекунен. Хулоса дар инамиҷа ҳамин видеое ки навпартофтагиен, ҳамира дар торши якта мезанен, боло дар сурати қалам мезанен, баъдан бо сурати қалама мезанен дар бари боло. Дар инҷа ай видео образец худаш мета, на ки шумо буфора ки сурати худтонро бимонен, изменита меҷиқен, чӣ хеле ки тайёр карда будем. Инами тайёр кардагиро болошта якта мезанен, метавонен бо тори сурат да пеш оварда, наздик биҷиқен, пеш биёрен, боло да вибрата меҷиқен, сахранид мешава, тамом. Инами қай корбор буд. иншоаллоҳ ки ёд гирифтен. боқӣ ҳамата Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша. Хай боз ҳам ягон нофаҳмӣ боша, марҳамат, дар WhatsApp имо ё ки дар комментария бинависен.